Салом, мегзарем ба дарси навбатии забони англисӣ ва дар ин дарс мо дорем the present perfect tense, замони ҳозираи мутлақ ва кай ин замонро бояд мо истифода барем, чунки чунин замон мо дар забони тоҷикӣ таъман надорем, барои ҳамин камтарак фаҳмидани ҳамин замон қиинтар мебошад. Ва бояд мо донем акнун ки кай мо бояд ҳамин замонро истифода барем. Ин замонро одатан дар ҳолатҳое истифода мебаранд ки агар кори гузаштаи мо бо ҳозира чӣ дорад, алоқа дорад ва то ҳол тамом нашудааст. Ин якум варианти мо аст. Дуюм вариант мешавад кори мо, амали мо ҳозир акак тамом шудааст. Асосан гиремагар бо ҳамин ду тарз истифода бурда мешавад ин замон. Яъне ки кори гузашта сар шуд, як амали сар шуд дар гузашта ва то ҳоло идома дорад. Масалан, мегирем ки ман дар ҳамон корхона аз соли 2000 чанд ба кор даромадам, то ҳоло кор карда истодаам. Ва дар ин ҷо бояд мо чӣ кор кунем? Present perfect tense-ро истифода барем, яъне ки мо ҳолиам кор карда истодаем. Агар мо аз ҳамон корхона аз кор мебаромадем, ин мешуд past simple ва мо ба кор шурӯъ кардем дар гузашта ва ҳоло низ дар ҳамон ҷо кор мекунем, ин мешавад present perfect. Ин пункти А, якум вариант. Дуюм вариант, ҳозир акак ман кореро иҷро кардам. Ҳозир акак, масалан, ман чӣ кор кардам? Хӯрок хӯрдам. Мешавад I have just eat my dinner or afternoon lunch. Бо чунин тарз чӣ кор мекунем? Гуфта метавонем I have just eaten a cake, масалан, a lunch, dinner, чизе ки шумо масалан иҷро карда бошед. Хуб, агар мо бинем чӣ гуна ин замон сохта мешавад, бо ҳамроҳи ҷонишинҳои I, she, he, it, we, they, you ва бо сохтори have бо феъли сеюм, яъне ки анакнун мо ба феъли сеюм мегузарем. Мо ҳамаи ин феълҳоро дар умум дида мебарем. Баъд шумо ҳамаи ин феълҳои нодуруст ки web 1, web 2, web 3 ҳаст ба шумо донед. Масалан, мегирем web 1 мешавад eat, феъли 2 мешавад ate ва феъли севуштагар мешавад eaten. Eat, ate, eaten. Ва дуюм феъли нодуруст, ин дар ин ҷо ман камро овардам, камгин кам. Хуб, бо чунин тарз ба шумо ҳамаи онҳоро бо тарҷумааш донед. Хуб, мегузарем. Мо гуфтем ки дар ин ҷо мо ҷонишинҳо дорем ва баъд аз ҷонишин феъли юридиадаи have дар ин ҷо меояд дар замони мутлақи мо ва баъд аз он буштагар феъли сеюм меояд, яъне ки web 3 мегӯянд. Ва масалан ҳамин ҷумларо агар нависем I have eaten мешавад. I have eaten. I have eaten мешавад my lunch, масалан. I have eaten my lunch, яъне ки ман ланчамро чӣ кор кардам? Хӯрдам. Яъне ки ҳоло ланчро асосан дар саҳарӣ мехӯранд. Масалан, мегирем бошад дар соати 11, яъне ки масалан соат шуд 11:30 ё максимум 12, яъне ки на он қадар вақти зиёд гузаштааст. Яъне ки мо дар ҳамон ҳолати саҳарӣ метавонем гуфт ки қарор дорем. Агар баъд я бед шавад, агар аллакай, ин бояд мо чӣ кор кунем? Pastро истифода барем. Вақте ки на он қадар вақти бисёр гузаштааст, масалан, яъне ки мо дар ҳамон диапазони саҳарӣ қарор дорем, дар муддати саҳарӣ қарор дорем, барое ки ланч саҳарӣ мехӯранд ё завтракам низ саҳарӣ мекунанд ва бояд мо чӣ кор кунем? Агар мо дар саҳарӣ қарор дошта бошем, ин мешавад present perfect, яъне ки агар низ гӯем I have eaten, I have done ёҳа I have had, дурусташ мешавад I have had breakfast, яъне ки ман хӯроки паҳгоҳи рӯзро хӯрдам. Инро дар ҳамон вақт метавонам гуфт ки вақте ки чӣ бошад? Вақте ки саҳарӣ бошад, яъне ки I have had my breakfast. Ё метавонам гуфт ки биёед дар ин ҷо истифода барем she has had her breakfast, яъне ки мешавад ӯ чӣ кор мекунад?
ӯ хӯроки паҳгоҳи рӯзиашро хӯрд. Яъне ки ҳолям вақт саҳарӣ мебошад ва дар ҳамин ҷо мо чунин тарзи ҷумлабандиро истифода бурда метавонем. Агар баъд аз обед бошад, агар мо she has had her breakfast гуфта наметавонем, чунки ӯ аллакай уже баъд аз обед ин past мешавад, past simple. He has масалан he has lost his key. яъне ки ӯзи мо касеро мебинем ки чӣ кор карда истодааст, масалан ҳамон калидашро гуфта истодааст ва ӯ ба мо мегӯяд ки I have lost my key, яъне ки ҳозир ман гум кардам ва гуфта истодам. яъне ки амали гузашта ба амали ҳозира чӣ дорад? Робита дорад. It has done, масалан it has done ягон чизи дигар. Хуб, we have just gone. We have just gone, яъне ки мо ҳозиракак рафтем. We have just gone to somewhere. I don't know where. Maybe home, maybe to the shop, maybe to bank and whatever. So they have چی گفتم میتونم they have بیاید مونم eaten. They have eaten a big cake. یعنی که برای چی big cake من حتما موندم. They have eaten a big cake. مثلا یک توی هست، در توی یک торти калон ҳаст. яке мана шумо аз ҳамон зали тӯйхона берун мебароед, то баромадани шумо ҳамон торт ҳаст, вале гашта медаред ки торт аллакай тамоман кам шуда рафтааст. барои ҳамон шумо мегӯед ки онҳо чӣ кор кардан, ин торти калонро хӯрданд. хӯрданду ҳоли ҳамон камтаре ки дигараш аллакай мондааст, ҳамонро низ мехӯранд. дар ин ҷо метавонед истифода баред. They have eaten a big cake, яъне ки шумо баромадед ва даромадед, ҳоли ҳамон диапазони тӯй низ тамом нашудааст. агар диапазони тӯй тамом шавад, агар ҳама ба хонаҳошон раванд, ин мешавад аллакай they ate a cake. They ate масалан a big cake, яъне ки баъд аз тӯй агар гӯем, ин аллакай паст мешавад. вале ки шумо баромадед ва даромадед, ҳоли ҳам тӯй ахири тӯй ҳаст, яъне ки тӯй тамом нашудааст. барои ҳамин метавонед гуфта ки they have eaten a big cake. бо you бошад, агар you have done your job, яъне ки ту коратро чӣ кор кардӣ? Тамом кардӣ. ҳозиракака холӣ шудӣ. ҳозир ман ба ту бо як кори дигар мефармоям. бо як кора тамом кардӣ, бо ягон кори дигар мефармоям, яъне ки бо чунин мақсада you have done your job. вале бо дигар мақсад низ истифода бурда мешавад, на танҳо бо ин мақсад, яъне ки ту коратро чӣ кор кардӣ? ҳозиракак тамом кардӣ. перевод мешавад ба забони тоҷикӣ. хуб, бинед ки дар ин қисм мо овардаем, яъне ки амал дар гузашта сар мешавад то замони ҳозира, яъне ки чӣ дорад? яъне ки як алоқа дорад. инро аллакай мо гуфта гузаштем ва signal words ҳаст ба мо. signal words бошад, агар дар ҳамин ҷумлаҳо ин already ҳаст, just as, yet, since, recently, never. баъд аз have шумо метавонед ҳамин калимаҳоро монед. масалан ман justро дар ин ҷо мондам. шумо низ метавонед бисёр ҳамин калимаҳоро истифода баред, яъне ки already аллакай тарҷума мешавад, just ҳозиракак, yet ҳол ҳам не, since аз ҳамон давр, аз ҳамон сол масалан, recently навакак, never ягон, тамоман ё ягон тарҷума мешавад. хуб, инҳо буданд ҷумлаҳои тасдиқӣ дар present perfect tense ва мегузарем ба question ва негативи ин ҷумлаҳо. агар question шавад, агар мо have-ро пеш аз ҷонишин мемонем ва ин мешавад have I, феъли се конструкцияш. масалан як ҷумла нависем, агар have I
run мешавад. Have I run a marathon? Have I run a marathon? Have I run a marathon? яъне ки одам худаш намедонад ман марафонро давидам ё не. ё агар ҳамон марафонро тамом карда бошад, яъне ки ба маъное ки ман ҳамон марафонро буридам, набуридам, давидам, надавидам, гуфта метавонад пурсида. Have I run a marathon? яъне ки ҳоло ҳам ҳамон марафон тамом шуд ва ӯ мепурсад ки ман дар ҳамин марафон ширкати кардагии ман ҳисоб мешавад ё не. Have I run a marathon? Хоб, has she масалан мегирем has she got a new dress? яъне ки ӯ куртаи навро гирифта. мана дута дугонаҳо агар биёянд ва якташ медонад ки як либоси хушрӯ дар ҳамон ҷо дошт, дар ҳамон ҳуҷрааш, ва мебияд мебинад ки ин нест ва мегӯяд ки ин дигари дугонаи рафтагӣ ин куртаро гирифт, мегӯяд на has she got a new dress? яъне ки гирифта бурд ва ё бо худ бурд. тамоман has she got агар мо тарҷума кунем, агар ин низ доштанам мешавад. яъне ки ӯ куртаи нав дошт, ӯ куртаи нав гирифт. бо чунин тарз метавонем чикор кунем? Тарҷума кунем. Has he gone to school? яъне ки ҳозир акак вай ба мактаб рафт. яъне ки ҳозир акак ин has she gone ам низ ба ҳозир акак тааллуқ дорад. ҳамаи инҳо ба ҳозир акак тааллуқ доранд. Has it eaten? яъне ки гурбаи масалан итро асосан дар ҷонварҳо ва предметҳои беҷон мемонад. Has it eaten дар бораи агар гурба равад, агар метавон гуфта has it eaten, яъне ки гурбаҳо фақат мехоҳанд ки хӯранд ва ҳамон шахс дигарро мепурсад, мегӯяд ки ҳозир ин хӯрд? Has it eaten? баъд мегӯяд ки yes, it has just eaten. It has ё already биёд already-ро гирем. Already аллакай чикор кард? Eaten аллакай хӯрд. бо чунин дарс метавонем ки созем. Have you seen her? Have you seen her? яъне ки ин ҳам низ ба ҳозир акак тааллуқ дорад. тамоман ва ё тамоман ту ӯро дидӣ? яъне ки ҳозир акак дидӣ, мана ту дар ҳамин ҷо ҳастӣ, ту ӯро дида будӣ. Have you seen her? дар як маърака шумо каси дигарро мепурсед ки шумо шахси сеюмро дидед? мана ду рафиқ ҳастанд, мебиёяд ин рафиқашро мебинад. рафиқи як, рафиқи ду. рафиқи ду камтарак дертар ба маърака меояд ва аз рафиқи якаш мепурсад ки шумо модари манро дидед? масалан have you seen her? Have you seen my mom? мешавад шумо модари манро дидед? яъне ки омадааст ё не. бо чунин тарз метавонем ки пурсем. хуб, бо have зай метавонед ки бо чунин ҷумла созед ва ё худатон самостоятельно метавонед созед. конструксияи основнои мо, яъне ки конструксияи главнии мо мешавад анамин I have қати вебсрӯи. агар ҷумлаҳои негатив бошад, агар масалан I haven't done my job, яъне ки ман корамро иҷро накардам. I haven't done my job yet агар гӯем, яъне ки бо оттенкаи хуб гӯем, агар ман ҳоло корамро иҷро накардам. конструксияи асонош ана ҳамин ҳаст, яъне ки бо ҳамроҳии have ва феъли се. ва ҳатман дар назар доред ки кор ҳозир акак иҷро шудааст ва ё кор дар гузашта иҷро шудааст ва лене ки бо ҳозира робита
he hasn't watched. He hasn't watched این فعلی نادرست است. نادرست. نه، فعلی درست است watched، برای که در آخر ایدی میگیرد. He hasn't watched a movie، یعنی که او فیلم رو تماشا نکرده است. یا تماما تماشا نکرده است. He hasn't watched a movie. یعنی که او حالا هم چیکار نکرده است؟ فیلم رو تماشا نکرده است. معنی کاسета бошад агар, кассетаро касе гирифта бурдани бошад агар, баъд мегӯяд ки he hasn't watched a movie, яъне ки ӯ то ҳол ҳамин филмро тамошо накардааст. Илтимос набаред. хуб, мегузарем ба you haven't come. ту наомадӣ. You haven't come. You haven't come to the party. гӯем агар ту ба ҳамон вай наомадӣ. баъд аз тамом шудани масалан маърака мегӯем ки you haven't come to the party. дарвақт агар гӯем агар касеро агар то охири маърака нигоҳ кунад ва наояд агар ва баъд аз маърака занг мезанад, мегӯяд ки мумкин хафа шавада, ту ба он маърака наомадӣ. You haven't come to the party. ва агар дар ин ҷумлаҳо бинед, агар дар ин ҷо оварда шудааст I have never been, яъне ки ман тамоман дар он ҷо набудам. Have you ever been? бо чунин тарз савол дода мешавад ва ҷавоб мешавад I have never been, I have been ва ё ҳам дар ин ҷо never ҳам метавонад набиёяд. I have been мешавад масалан ман дар куҷое будам ва ё дар куҷое набудам. I have never been to that place, масалан ман ҳеҷ гоҳ дар он ҷо набудам. яъне ки аз шумо мепурсанд have you ever been to that place? I have never been to that place. She's just come back from work. яъне ки ин ҷумлаҳои камтарак дар рӯз оварда шудааст. чӣ гуна мо метавонем ин замонро бо пуррагӣ чикор кунем истифода барем? яъне ки ӯ ҳозиракак аз кораш чикор кард, омад. She's just come back from work. Have you done your work? Not yet. ҷавоби кӯтоҳаш not yet, ҳоло ҳам накардам. I haven't done my work yet. бо чунин тарз мо чӣ кор мекунем? Мепурсем. хуб, инҳо буданд ҷумлаҳои перфектнӣ, яъне ки дар замони мутлақ. замони мутлақ дар мо нест. як бори дига мегӯям, яъне ки ин ҳамон маъно дорад ки яъне ки кореро мо чӣ кор мекунем? дар гузашта эҷро шудааст ва то ҳозир алоқа дорад. масалан боз як ҷумлаи дигар метавон гуфт. масалан биёед бо ҳамин зей дар ин ҷо месӯзем. хуб, агар бо зей сӯзему чӣ мешавад? бо зей сӯзем агар they have lived. They have lived, масалан they have lived in Dushanbe. They have lived in Dushanbe since 2011. They have lived in Dushanbe since 2011. яъне ки онҳо аз соли 2011 дар Душанбе зиндагӣ мекунанд. онҳо аз соли 2011 дар Душанбе зиндагӣ мекунанд. хуб, яъне ки амал дар гузашта иҷро шудагӣ ҳаст, вале ҳамин амал то ҳозира давом дорад ва ба ҳозир чӣ дорад? яъне ки алоқа ё рабита дорад. барои ҳамин дар ин ҷо низ мо чӣ кор мекунем? ҳамин present perfect tense-ро истифода мебарем. ва ё метавон гуфт ки they have worked. мана як бори дига бо ин they have worked. They have worked since 2008. яъне ки онҳо
аз соли 2008 дар ҳамин компания кор мекунанд. They have worked in this company since 2008. яъне ки аз соли 2018 онҳо дар ҳамин компания кор мекунанд. ва инҳо ҷумлаҳо буданд камтарак дар бораи present perfect. бо чунин тарз шумо метавонед чӣ кор кунед? ҷумлаҳо созед ва фикри худро баён кунед.